ҳазорҳо нафар шаҳрвандони Афғонистон дохили сарҳади Ӯзбекистону Тоҷикистон гардиданд. Ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. Агар маълум нашавад, дар зери видео лайк гузоред ва ҳатман ин наворо ба дигарон бифиристед, то ин ки аз ин ҳолатҳо бохабар шаванд. Дар хабар ва нашриятҳо меояд ки ҳазорҳо нафар шаҳрвандони Афғонистон аз дасти Толибон ки хеле ҷабр диданд, дохили сарҳади Ӯзбекистону Тоҷикистон гардиданд ва президентҳои Ӯзбекистону Тоҷикистон тасмим гирифтанд то ин ки чорае нисбати шаҳрвандони Афғонистон коре бикунанд. имрӯз яъне ки рӯзи 5 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон дар бораи Толибони Афғонистон ва ҳазорҳо нафаре ки онҳо ба дохили сарҳади Тоҷикистону Ӯзбекистон гардиданд чорае биандешанд ва дар ин бора бо воситаи телефонӣ ҳамсуҳбат шуданд. дӯстони азиз, то ҳол дар ин бора ва дар бораи Толибон ва афғонҳо хабари пурра ва муайян нашудааст. Айни ҳол хабарҳо бениҳоят зиёд ҳастанд ва кӯшиш дорем то хабари муҳимро баҳри шумо бирасонем. Албатта мегӯянд дар сомонаҳои иҷтимоӣ як афғоне баъд аз гузаштани пули байни Афғонистону Тоҷикистон наворе кардааст ва дар ин бора хеле таҳқир ва дашномҳое карда будааст. хуб дӯстони азиз, хеле ки шумо мебинед, айни ҳол хабари пурра нест ва интизор мешавем то ин ки хабарҳоро шумо нагузаронед. Барои хабарҳоро нагузарондан ҳатман ба шабакаи мо обуна шавед, галочкаро зер кунед то ин ки хабаре ки мемонем мегузорем дар шабака шумо аввалин шуда бохабар шавед. хуб дӯстон, шабакаи моро пайгирӣ мекунем ва ҳатман дар ин бора баҳри шумо хабарҳои муҳимро мерасонам. худо нигаҳбон.